ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Knockout TG қарор доред ва мо имрӯз оиди муҳорибаи Фаридун Одилов бо Александр Шлеменко гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузуришта лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, набарди Фаридун Одилов бо ҷанговари рус Александр Шлеменко бояд рӯзи 22 март дар турнири навбатии UFC баргузор мешуд. Аммо бинобар аз сабаби ҷароҳат бардоштани Александр Шлеменко ин муҳорибаро ба вақти номуайян мегузоранд. ҳамаш аз он ҷо сар шуд ки ҷанговари рус Александр Шлеменко дар мусоҳибаи худ дар YouTube канали RB Sport гуфт ки омодагии ӯ ба ҷанги унвонӣ, яъне бар зидди Фаридун ҳоло сар нашудай ва ӯ моҳи феврал омодагии худро оғоз мекунад. Суханҳои Шлеменкоро дар ин бора гӯш мекунем. дасти ман ҷароҳат бардоштагӣ аст ва духтурон дидам ва гуфтанд ки ягон гуна натиҷаҳои бад надорад. агар муҳориба охири моҳи март баргузор шавад, ман бояд 2 моҳ пеш тайёрӣ бинам. аз ҳамин хотир охири моҳи март ҳамаш маълум мегардад, барои он ки худи ҳозир марҳилаи барқароршавӣ рафта истодааст. агар натиҷаҳои рентген ҳолати дастро хуб нишон диҳанд, ман машқҳои зарбазаниро оғоз мекунам. ман айни ҳол машқҳои сабук карда истодам. аз ҳамин хотир мегӯям ки ин гуна машқҳои сабук барои муҳорибаи унвонӣ бар зидди чемпион кам мебошад. хуб дӯстон, ҳамаш аз хулосаи духтурон вобастагӣ дорад. ва боз Шлеменко гуфт ки ҳатто худи ман аз пушти ин гуна ҷароҳати сабук намехоҳам ин ҷангро ба муддати номуайян мавқуф гузоранд. аммо ман намехоҳам беомодагӣ ба майдон бароям. ин ҳолатро терминатори тоҷик дар шабакаи расмии инстаграми худ гузошта чунин шарҳ дод: хайр, шумо худатон фаҳмидед бачаҳо. ман ба шаҳри Москва омадам ва марҳилаи якуми омодагиро оғоз кардам ва худи ҳозир бошад ман ин гуна хабарҳоро шунавида истодам. ончуноне ки ман тақрибан аз аввал ин тавр шуданашро дарк карда будам. хуб дӯстон, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? оё дар ҳақиқатан муҳорибаи Фаридун Одилов бар зидди Александр Шлеменко ба вақти номуайян мегузоранд, ё ин ки мо ин муҳорибаро рӯзи 22 март мебинем? фикрҳои худатонро дар зери видео нависед. айни ҳол аз тарафи ташкилот ва президенти Eagle FC Шамил Зауров дар ин бора ягон хабар ва маълумот нест. агар рафту дар ин бора хабар диҳанд ки дар ҳақиқат ин муҳориба ба вақти номуайян гузаронида мешавад, мо ҳатман ба шумо хабар медиҳем. аз ҳамин хотир ба шабакаи мо обуна шавед ва зангулачаро барои видеои оянда гирён кунед, чунки ҳамавақт хабарҳои эксклюзивро мо пешкаши шумо мегардонем. то видеоролики навбатӣ, хайр. ҳаракат ба пеш қати каманда ҷони мада хеш ҷонам амватанда парчами тоҷики боло и сарда и фахре ма бародарам